Суҳбати мардони ҳақ равшангар аст, чун дурахши барқ пеш аз тундар аст. Салому арзи адаб. Ва имрӯз мо дар барнома дорем ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи устод Абу Абдулло Рӯдакӣ, устод Убайдулло Раҷаб. Хеле хуш омадед ба барномаи худ. Ташаккур. Убайдуллои Раҷаб, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Рӯдакӣ. Соли 1964 студияи маҳорати актёрии назди Театри давлатии академияи драмавии ба номи Лоҳутӣ ва соли 1982 шӯъбаи коргардонии Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзодаро хатм намудааст. Фаъолияти эҷодиро аз соли 1964 оғоз кардааст. Аз соли 2000 то соли 2004 раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон будааст. Аз соли 2004 роҳбарии Театри Оинаро ба ӯҳда доштааст. Дар намоишномаҳои чун «Ҳуррият», «Корвони бахт», «Рӯдакӣ», «Антигона», «Шамъи маърифат», «Ҷон модаракон», «Задухӯр дар биёбон», «Лаҳзаи ҷовид», «Мубориза», «Қуллаи Фудзияма» худро ҳунарманди бо салиқаи фоҷиавию драмавӣ муаррифӣ кард, аммо бештар дар мазҳака тавфиқ ёфтааст. Образҳои мазҳакавӣ дар намоишномаҳои театрии «Гилеми кабуд», «Вопасин аруси Амирулмӯъминин», «Дар Чорсу», «Ҳақиқати талх», спектаклҳои телевизионии «Найрангҳои майсара», «Дугонаҳо ба театр мераванд», «Зангирии чақаббой», «Садо аз тобут», «Эҷодкор», «Зани оҳанин» ва ғайраҳо ба ӯ шӯҳрат оварданд. Филмҳои бадеӣ ва телевизионии «Салом, Гулнора Раҳимовна», «Ҳодисае дар фурудгоҳ», «Номзад», «Муҷассамаи ишқ» ва ғайраҳо бо иштирокаш рӯи навор омаданд. Бо орденҳои Ситораи Президенти Тоҷикистон дараҷаи се ва Дӯстӣ қадр шудааст. Шумо сураткаши хубед, яъне хеле як рассоми фавқулода, ва феълан намедонам, ки ҳастед ё не, чаро ки дар замони ҷавонӣ беҳтарин рассом будед. Ва чаро ин ҳарфро банда мегӯям? Аз он хотир, ки як расме, ки дар девор ман дидам, ки нақши дастони шумо буд, хеле олӣ буд. Ва чаро аз ин ҳунар даст бардоштед? Кори рассомӣ хеле мушкил аст, хеле диду нигоҳи хоса доштан дар кор аст. Баъд барои рассом шудан харҷу хароҷоти зиёд дорад, ки барои ман хеле ин мушкилӣ овард. Ҳамон давру замон ман нозукиҳои ин ҳунарро медонам ва баҳо дода метавонам. Барои ман мушкилӣ овард. Ман дигар боло аз курси дуюм боло баромада наметавонистам, чунки талабот рӯз аз рӯз зиёд мешавад. Ва боз ҳам ба такрор бошадам, мегӯям, ки хароҷоти зиёд талаб мекунад. Аз ин рӯ соли 59-ум, яъне ки охири соли 59-ум, дар назди омӯзгоҳи бадеӣ, яъне рассомӣ, шӯъбаи актёрӣ боз шуд ва мо ҳам таваккал кардем, омадем, гуфтем, ки агар дохил шудем, мехонем, дохил нашудем, боз ҳамон корамонро давом медиҳем. Ва хушбахтона ман дохил шудам. Вале як фурсате шумо дар омӯзишгоҳи мусиқиам дарси мусиқӣ омӯхтед. Бале, вақте ки ман мактаби миёна тамом кардам, ман бояд як чизе гӯям, ки ман аз 5,5 солагӣ мактаб рафтагиам, яъне ман барвақттар рафтаму барвақттар вай шуд. Бародарам бисёр хоҳиш дошт, ки ман дар омӯзгоҳи мусиқӣ хонда бошам, ва мувофиқи дархости бародари калонӣ, аз ман калонтар, ман омадам омӯзгоҳи мусиқӣ соли 57-ум, баъди хатми мактаби миёна омадам. Унҷа се-чор мавзӯ имтиҳон буд, се-чор вай буд, супоришҳо буд: ритма санҷидан, зарб, ки ман зарба медонам ё не, зарб нағз, хоб, шунавоӣ нағз, баъзе саволҳои оддие буд, ки гуфтанд, ман бо хеле осонӣ ҷавоб додам. Ман гумон кардам, ки ин ҳоло имтиҳон нест, ва гуфтанд, ки қабул. Дар баробари ман буданд онҳои бачаҳое, ки мактаби мусиқӣ хонданд, ҳамонҳо афтиданд, вале ман гузаштам. Яъне шумо ҳам рассомӣ хондед? Не. Не, як фурсат, баъдан бо як фурсати илми мусиқӣ омӯхтед. Аввал илми мусиқӣ. Ва чун бародарам ба хизмати ҳарбӣ рафт, аскарӣ рафт, ман танҳо мондам. Ман хоҳиши худам, ки аз аввал мехостам рассом бошад, баъд рассомӣ рафтам. Кором бад набуд. Ман дар ранги обакӣ, яъне ки акварел, хуб мекашидам, хуб буд кором. Муаллимоам мегуфтанд, ки бисёр олӣ аст ҳамин. Ва билохира ҳунарпеша шудед. Ва ҳамон баъди соли 59 ман чун аз имтиҳон гузаштам, дар тури аввал ман гузаштам, шудам дар студияи назди театри Академияи Лоҳутӣ соли 59-64. Мо хондем дар дасти устод Ефим Исаевич Мителман, Асли Бурҳонов, София Эрҷановна Тойбоева, Низом Нурҷонов, дар омӯзишгоҳи мусиқӣ Зиёдулло Шаҳидӣ. Хулоса, шахсиятҳои бисёр намоёни ҳамон давру замон мо дарс гӯш кардем ва хондем. Шумо хеле ҷасур шудаед, Махдум. Чӣ, худатонро бо мо баробар кардани ҳастед? Худро баробар кардани як нафар дуогӯи фақир ҳеҷ мутасаввир нест, амирам. Вале инсофан бояд эътироф кард, ки имрӯз ба дастбӯсии зани кофира ҳардуямон баробарем. Ва чӣ тавре ки ҳазрати қозикалон мефармоянд, аз ин дастбӯсии олами тӯфон ва Бухоро поймоли ҳодиса гардад, ҷавобгар дуи мо ҳастем. Шумо, амирам, Не, не, не. Аввал шумо. Шумо, амирам. Аз беадабии шумо, Махдум, қиблагоҳи марҳум ба ҷон расида, лоҷарам шуморо аз даргоҳ ронда буданд. Шумо на танҳо ба тавфиқ наомадед, балки неши забонатонро боз ҳам дарозтар кардед. Он чизе ки ман омӯхтам ҳам дар омӯзишгоҳи мусиқӣ ва ҳам дар омӯзишгоҳи рассомӣ барои ман бисёру бисёр манфиатовар буд. Кӯмак расон. Бале. Якумаш ин ки диду завқи бадеӣ дар ман бештар шуд. Ман медонистам, ки дар саҳна ду актёр як хел дар як хат бояд наистанд, чунки дар композитсияҳои рассомам ҳамин чиз қобили қабул аст, яъне ки ду фигура дар як ҷо як хел намеистанд, агар ӯ фикри рассом набошад. Ин чизҳоро ман хуб медонистам. Заҳр андохтӣ? Ман ба май? Ин заҳрро ба ту кӣ дод? Ин заҳрро ба ту граф дод. Бигӯй, заҳрро ба ту граф дод. Граф, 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 граф. Исои Масеҳ, граф ба ман чизе надодааст. Мункир мешавӣ. Кане бигӯй, шумоён бо чӣ фасод маро аз роҳ гирифта партофтанӣ? Ба ҷом заҳр андохта зиёфат карданӣ? Бо теғ куштанӣ? Бигӯй, ба ҷом ё шоколад заҳр андохта зиёфат додани, бигӯй, ба ман ҳамаш маълум. Қасам ба номи Худо, ман ба шумо ҳаққу росташро гуфтам. Ман агар омезиши рангҳоя медонистам, кадом ранг ба кадом ранг мувофиқат мекунад, ё худ ин ранги гарм аст, инаш хунук аст. Хулоса, чизҳои майдае ки дар назари аввал майда чӯида менамояд, вале дар кори ҳунари театрӣ ва умуман ҳунармандӣ бисёру бисёр муҳим аст. Ва устодо мегуфтанд, ки аз оддитарин як ҷузъиёти хурдтарин сар мешавад ҳунар. Нахустин нақше ки шумо дар театр офаридед дар ёдатон мондааст? Нахустин ин ҳамон саҳнаи умумӣ буд дар намоишномаи табаддулот разлом. Театр бояд, вақте ки мо аллакай дар студияи Ефим Исаевич мехондем дар дасти устодои ҳунар, чизе ки дар аввал гуфтам, Ҳоҷиқул Раҳматуллоев, Асли Бурхонов муаллимои асосии фанни маҳорат буданд, худи Ефим Исаевич роҳбари курс буданд ва 1 соат 2 соат ҳатман пагоҳӣ аз соати 9 медаромаданд ва дар машқҳо соати театр соати 11 сар мешуд. Ва моро омода карданд дар аввали намоиш мо аз майдон мегузарем, яъне матросҳо мегузаранд аз майдон. Мо либос пӯшидем, яъне ки чанд рӯз машқ кардем ҳамон гузаштан, ки ҳамагӣ 1-2 дақиқа ё 3 дақиқа мо аз пушти парда пайдо мешавем ва пеш тамошобин қади гузашта ин тараф мегузарем. Мо ҳамаи ҳамкурсҳои ман ки қариб 17-18 нафар будем бо актёрои театр, ва ҳамон лаҳза ҳеҷ аз ёди ман намеравад. Бале, чун кори аввал аст. Аввал буд, якумин бор мо саҳна баромадем. Таъкид мекарданд ки зинҳор ба тамошобин нигоҳ накунед, агар нигоҳ кунедам ҳамчун ба як ҳавои холӣ, ба як майдони холӣ, ба як фазои холӣ нигоҳ кунед, яъне унҷо одам нест. Дар ҳунари мо тарафи тамошобина девори чорум мегӯянд, яъне ки девор маҳкам аст, вале шаффоф аст. Шафақ, чӣ? Медонӣ чӣ? Чӣ гап? Ман дигар ҳеҷ гоҳ зан намегирам. Барои чӣ? Чунки пеш аз зан гирифтани Иш Мирзо ва Оқ Йигит ҳама ҷо тинҷӣ ва хотирҷамъӣ буд. Баъд аз он бадбахтӣ сар шуд. Ту дар ин ҷо гирья мекунӣ, Забарҷад дар он ҷо. Чашмҳои ҳама гирьяолуд. Модар арӯсат ҳам рости рости оби чашм мерезад. Фақат Иш Мирзо беғам. Аз пагоҳӣ ба чӯб савор шуда асбтозӣ мекунад. Бегоҳӣ бошад хур хур хоб. Ман ҳам ба дашт рафта ҳун ҳун гирья мекунам. Хуб, шахсиятҳои бузург дар ҳар соҳа коре мекунанд, ки дигарон то ӯ накарда буданд, ва бешак моноспектаклро дар жанри ҳаҷв шумо асос гузоштед ва хеле муваффақ ҳам шудед. Ташаккур. Агар ки ин баҳои шумо аст, ман ина қариб ки нашунидам аз ягон каси дигар. Агар ин баҳои шумо аст, ман ташаккур мегӯям барои диду нигоҳи шумо. Ин баҳое аст, ки мо аз коршиносҳо шунидем ва аз шумо мепурсем. Яъне ман аллакай дар театр кор мекардам, медонистам, ки аз ман фарз кардем Асли Бурҳонов намебарояд ё ки Муҳаммадҷон Қосимов, гарчанде ки мо дар машқҳо мешиштем, сари миз мешиштем, медидем суханронишона. Яъне ки орзу ҳавас ҳаст, ҳар як ҳунарманд бояд ки орзу ҳавас дошта бошад, набошад ӯ мемирад. Тамкини Ҳоҷиқул Раҳматуллоев барои шахсан ман бисёр писанд буд ва дар симои ӯ ман зиёии тоҷика медидам. Мо кӯшиш мекардем тақлид кунем устодомона. Ва ин дар оғози кор, дар оғози кор мегуфтам, ки ҳамин ақаллан як чоряки ҳамин Ҳоҷиқул Раҳматуллоев мешуда бошад. Ҳамаамон мехостем муаллимомона тақлид кунем, вай кунем. Баъзеҳо мехостем, ки мисли Ефим Исаевич режиссёр бошем. Барои чи саҳнаҳое ки ин кас мемонад ин қадар ҷолиб асту дигар режиссёрро мебинанд он қадар не, ҳоло ки инҳо зиндагии моро дигарро хубтару беҳтар медонанд. Вале ин Ефим Исаевич одами аз дигар ҷо омадагӣ буд, вале ин қадар хуб медонад ин чизро. Вале баъд фаҳмидем, ки қонунҳои театр тамоман дигар аст. Ҳамин қадар сол мардуми Бухоро оби Зарафшонро нӯшида бефабрик зист, намурд, ба замин фурӯ нарафт, осмон ба сараш нағалтид, нағалтид. Махтум, шумо кӯкнор пӯкнор ку намехӯред ё банг мезанед? Чӣ бало? Яъне ки барои ӯ ҷолиб шудану барои он ки ӯ тамошобин бештар эътибор диҳад, боз баъзе қоидаҳои саҳнавӣ аст, ки ӯ бештару хубтар медонистааст. Қаҳрамонҳое ки шумо дар ҳамин моноспектакл худатон пайдо мекардед, яъне аз миёни мардум ё касе назди шумо меовард? Монологнавишӣ дар байни нависандаҳои мо Он қадар вай нест, қобили қабул нест ва наметавонистанд навишта. Дар Россия буд. То имрӯз ҳам дар Русия ҳамин монолог навишта ҳастанд. Муаллифҳои хеле номи зур ҳастанд. Барои мисол, Аркадий Исакович Райкин тамоми Россия менавишт, ҳар касе ки метавонист, менавишт. Ва Аркадий Райкин ай байни садҳо монологҳо якта ё дута интихоб мекард, ки ӯ нишонрас бошад. Ба ғайр аз он ки ӯ ҳаҷваш бо паҳлӯҳои фалсафӣ бояд дошта бошад, иҷтимоӣ бояд дошта бошад, характер бошад ва ғайра ва ҳоказо. Ман китоби Аркадий Исаковича, ду китоб дора, ҳардушам хондагӣ ҳастам ва бо худшон ман ҳамсӯҳбатам шудаам. Дар сафаре ки мо дар Санкт Петербург, дар Ленинград доштем, ман суҳбатам доштам, намоишам тамошо кардам. Яъне қаҳрамонҳои ман инҳоя дур не, аз деҳаи худам мегирифтам. Вон сафар! Эй илоҳи саққову савоқи ҳулку бароқи ҷонамак несту ба нигоҳ кара ки континер даравоӣ мекунӣ эру дар қавагаре суволе хонавон мае. Ҳамон мӯйсафеде ки аз осиёб меояду як чанд кило бори вазнине ки дар китфаш ҳасту шабона аз онҷо осиёб кор мекунад, як фурсате меёбад, ки ҳамона хонаш бамонад шабона. Ӯ аку намедонам мӯи сафед аст, ӯ моли худаш аст, моли пинҳонӣ аст. Аку ӯра худаш ҷавобша мегӯяд. Меяд, ки дари ҳавлӣ маҳкам, аз дигар ҳавлӣ мебиёд, аз дари асосӣ не, аз дигар ҳавлӣ мебиёяд, аз дигар роҳ меояд, мебинад, ки дар маҳкам. Яъне мо дар таги дарахтҳо мо хоб будем ва ин чиза ман шунидааму медонам. Доим ҳақорат мекардаму набираша, ки охир ман ку хоб надорам, ман ризқу рӯзӣ, яъне ки монологи ботинӣ ӯ, ки ӯро мо намешнавем, яъне ки ман ки ризқи рӯзии шумоя пайдо мекунам, шумоя аз мурдану нешавӣ наҷот мебахшам. Охир медонед, ки ман мебиём, ҳамин дара кушодавани намешавад. Э чашмакот мемалуша, маро нигоҳе мекунӣ, лавакот меҷӯше, маро дуое мекунӣ, дилакут мекаша, чи рӯта сиёҳе мекунӣ. Оча, оча, там ранга машула хонда метонӣ? Илоҳи ҷавонамаргат бикушам. О хов мекардагӣ бошӣ, биё хов коқи безори ҷонам кардӣ. Вон сафар эру дар қавагани эй буфра бакум девол. Ва ман ҳам дар ягон ҷо шарҳ надодам. Яъне инам ман гумон мекунам, ки ман бо тамошобини оқилу донишманд сару кор дорам. Инҳо худшон ин холигия пур мекунанд, яъне ки ҳунар ба ҳамин хотир аст. Яъне шумо он ҳама воқеаҳое ки гузаштаанд, дар пираҳани ҳунар пешниҳод мекунед ба бинанда бинандаҳо. Мисли он ки як монологи дигар доред тариқи телефон, ки шумо дар силёти говҷӯшо аст, хеле ва хеле ҷолиб аст. Алло, райони Гулистонай, райони Гулистонай мегӯ. Э духтар, ки духтар? Ма Душанбе гап зестам, ай силёти говҷӯшо. Ки ту? Меҳринисо худати? Э нағзи дига, дурустӣ, саҳат саломат ҳастӣ? Шинохтӣ? О, қинғолат нағз аст? Бачакот соза? Кампири хуштомана саҳат саломат аст? А мешавад, мешавад. Не, ҳол мо як дусе ҳафтаи дига месем, ба фикрам. Коро бисёр, ҳар рӯз лексия ин ҳамин тамошо, ҳамин занако қади, ҳамин кампиро қади гаранг шудем. Гӯш кун, Меҳринисои ҷон, ҳамин ламана як наметӣ? Ама колхози ламана як бичаспон. Дарав ки садқаи пичот. Шугр, шугр. Алло, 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 ламани, ламани мегӯм, ламани мегӯм. Ки ту худ дар сари телефон? Э ака, ҳамун носи даҳата туф ку, баъд гап зад, фаҳмида намешавад. Ки ҳамун квартира ака Қурбонова бичаспон. Он хонаш лави сангов дай ку. Дарав ку, дарав ку, дарав ку. Алло, квартира, квартира ака. Ки шумо? Квартира ака Қурбоновай. Ки шумо ака? Янга шумоед? Шумоян? Мебахшед, нашинохтум, хиёли ман ягон одам ай. Нағз янга, саҳат саломат ҳастем дига. Ай Душанбе гап зестам, ай силоти говҷӯшо. Аммо ҳафтаи гузаштагӣ ҳам занакора силёт оварда будем, магазин ба магазин гардондестам, чон нав ай зоопарк буромадем, дар берун дар дуруни автобус гаем, колхози ҳамсоя взаимопроверочный бригада мерем. Ова гуфтам, ки як телефон дига. Нағзем, дурустем, шигра. Шукра, шукр мешава, мешава. Хутон чӣ хеле? Нағзен, бачако нағзен. Муаллим хона да? Акай муаллим хона болои бом чикор мекунад? Лои андова? Ха, мебахшед, мебахшед. Мешидум, ман як ду се сатил мекашондам, афсӯс ки нестам. Янгам муаллим як фарёд намекунем пеши телефон, ки як неяк ӯра хата гуфта намешавад. Ин гапи мардакия. Файроз ки қаб кушкуш кунем. Дигар худтон нағзен. Мешавад. Дар гастнисаи Душанбе хобем. Ҳо. Ҳо қатъи занако ҳо. Ҳо, ду кас хобем. Не, ман алоҳида хобам. Хурсандан, хурсандан, албатта хурсанд мешавад. Охи оби гарму хунука ёфтан дига ҳамин шабу рӯзи дароз ҳамин коршон мурғобӣ бори оббозикунӣ. Ай истни ваня мезанан, ай усни ваня мебироянд. Ҳамин меҳмонхонаро янга тай об кардиянд. Ҳар рӯз қатъиаму ҷуҷурни ҷанҷол дорем. Не ҳамашон нағзане, ҳамун зани бобӣ ки азоб мондод, ҳамун духтаро, ҳамун занакҳои шайтон кадомиш ай дору аз магазин ким чӣ хел дору меёра, меган кампири бечора мегӯяд ки дар ҳамун сарат бимол, мӯи сарат хушрӯ мешавад, бечора ям мемола, ям маҳал ҳамун гап қати андармон мешавад, ай хотириш мебиря, нисфи шаб мехезад, сарша мешавад ки сари сафеди сиёҳ шуда. Ҳова мега албат бирам шум айхона мезанам, пеша мекунам, артистка шуда гуфта. Не, ҳам ки шуштемуш дига якбора сиёҳтар шуд ки сафедтар не. Мешавад, мешавад, шукр. Ду андеша ҳаст. Масалан, як нафар мегӯяд ки бояд забон ҳамагӣ адабӣ бошад. Як гурӯҳ мардум ба ин андешаанд ки қаҳрамон ба кадом забон, бо чӣ забоне ҳарф мезад, бояд ба ҳамон забон актёр ӯро иҷро кунад. Ва шумо дар ин бора ҳамчун як ҳунарманди фаҳмидам касбӣ чӣ назар доред? Ман мегӯям ки лаҳҷа ҳуқуқ дорад ки дар саҳна, дар кино бошад, чунки асоси забони тоҷикиимон ин лаҳҷа аст. Ӯ лаҳҷаи куҷое ки набошад, тарафи шимол аст, ҷануб аст, кӯҳистон аст, куҷое ки набошад, дар асоси лаҳҷа ин забони мо бошад. Ин боигариву ғановати бузурги мардуми мо аст. Ман мефаҳмам ки нормаи забон бояд риоя бошад, дар ҳама ҷо ҳарфи ӯ, и заданок, ҳе, ғе ва ғайра ва ғайра, он чизе ки аст, ино бояд риоя шаванд. Вале ӯ қаҳрамоне ки ман дорам, ӯ парвои нормаи забон надорад. Дуруст аст. Ӯ осиёбон бошад, ӯ ҷангалбон бошад, ӯ подабон бошад. Ҳой бача, гӯсфандоя ин тараф ба гардон намегӯяд ку охир. Вай гӯядам хандовар менамояд. Ӯ муаллими мактаб набошад. Вай дар ҳамон қишлоқ ҳамин хел калон шудааст ва ҳамина аз бобову бибиш омӯхтааст, ҳамин лаҳҷа дар ёди ӯ мондааст. Ман боз мегӯям ки лаҳҷа ҳуқуқи зинда мондан дорад. Ҳамин хуштомани маро ҳамин сари девор чуғук намекунӣ биёям. Ҳамин хонаи шумо дай? Илтимос бигӯ чизи бия. Садқатан. Майлаш, майлаш, майлаш. Алло? Алло? Амами? Амами мегӯм. Намешнавад чӣ бало? Амами мегӯм. Э амаи маём. Ай Душанбе гап зестам, ай сулет. Ай сул. Э амаи маём. Трубкара чапа қабида чӣ бало? Э ама ҳамун трубкара рост биқап. Трубкара рост биқап. Овози дай гур меояд, чӣ меояд, куҷо меояд? Ҳамон тарафи даҳанат будагира дар гӯшт бимон. Даҳанат будагира дар гӯшт бимону гӯшт будагира дар даҳанат бимон. Дар даҳанат бимон. Э дар бимон дар даҳанат то ҳамон гӯшт. Ана чӣ хеле дига? Нағзӣ? Дурустӣ? Шинохтӣ? Шукр, шукра. Шукра. Шукр. Шукра, тезтар гап зад. Шукра. Мешавад, мешавад. Не, мо ду ҳафтаи дига местем, кор бисёр шид. Ҳо, гӯш кун ама. Шаб хоб дидум. Алахон шудум, гуфтум ки як телефонат кунам, чӣ аҳвол дорӣ? Не, а? Ҳама саҳар салом. Гӯш ка ама, шаб хоб дидам ки анами дар рӯи ҳавлӣ шиштаю ҷомашӯӣ дорӣ. Як рӯймоли дока дорӣ ку? Ана ҳамонам шустиву сари тор партофтӣ. Я маҳал ҳамин шамол шид. Шамол ҳамин нумолта ҳавоӣ кард. Ана баъд последний нумол ман гуфти ҳами як блиндаш қапиди ки ҳамин шамол қати ҳамин нумолон вардошта те. Ҳамун сини сиҳов бурдуд. Худу дай боло, ма айта. Ама қад даст ма дароз кардам нарасид. Баъд дига ҳамун сарсари деволу қадқади кӯча даруни ҳамун пали пиёзу харбизаву тарбуз қади ҳамун то ҳамун қамишора рафтем. Додавой када. Я маҳал ҳамун калушу тайпод канда шуд, омад дар тори сарам зад, бедор шудам ки дар лексия шиштам. Ман гуфтам ки як бипурсам охи. Нағзе ов рӯшноӣ хай соза кане. Ов нумолот қати вардошту ту уш чиай? Гуноҳот мерезани ама. Мегум ама садқат хитам сергуноҳак яъне? Гӯш ка ама. Ана чизое гуфтагӣ та як хелша ёфтам, як хелша не. Баъд омадам он хафа наш гирифтам, жувачкат гирифтам, о. Гирифтам, я азоб қати ёфтам, о. Вақте ки шумо монологи касеро мехонед ё мегӯед аз забони касе, дар он ҷо на устод Убайдулло Раҷаб аст, балки ҳамон қаҳрамон аст. Ё ки иштибоҳ кардам? Не, не, дуруст аст. Ман аз номи ҳамон қаҳрамон мегӯям. Агар дар рафти суҳбат ҳаст қаҳрамон, ҳаст муаллиф. Вақте ки қаҳрамони ман гап мезанад, унҷа ремарка меояд, ремарка, ӯ гап мезанад ки ҳамин хел, ҳамин хел, фарон, э бачам, охир ту дар сари девор кун ки фарон мекунӣ, охир ман инҷа фарон кардам, буз кардам, фарон кардам. Баъд мегарда ремарка мешавад ки мӯйсафед хеле хаста шуда омада буд. Яъне ин вақт ӯ исбот мекунад ки ин забони нормаи забони адабӣ риоя шуда истодааст ва ин лаҳҷа аст ки ина пурра мекунад, зеб медиҳад. Ба ҳамон лаҳни гӯиши ҳамон қаҳрамон агар мо баён накунем, пешниҳод накунем, шояд ки он шираву шарбатро дода натавонем. Намешавад. Дуруст аст. Дуруст аст. Ман кӯшиш кардаам ки дар ҳама лаҳҷаҳои мардуми Тоҷикистон саҳнаҳо вай кунам. Буд ки дар лаҳҷаи Бадахшонӣ, буд ки дар лаҳҷаи мардуми Суғд, бе ягон таҳқир, яъне ки қаҳрамон, мисли он ки Аловиддин мекунад, вай мекунем. Инам ҳунар аст, инам кори ҳар кас нест. Ӯ занаки хуба илтимос кини метата. Аки се метр дока чия ки натата? Метата. Наметата? Хай дутата метата, натата наметата. Ин чиз қобили қабул аст. Дар тамоми дунё ин чиз ҳаст. Инам як бозёфте ҳисоб мешавад барои мо. Дадаҷонаш як матои манбо харида бит. Ҳа хуб. Вай ҳамин мато ман ба маъқул де. Ҷон дадаҷонаш ҳамина ман ба гифта тит. Ҳа хуб. Ой, гули инаш фарқ мекардаст, ҳай ҳаминаша маку ман ба гифта тит. Ҳа хуб. Сару майнаамро гиҷ мекунад. Сару майнаатон гиҷ нашаваду харда тит. Вай зани ҷавон пӯшидан мехоҳад. Пӯшиданам гап не. Куҷо ки наравам доим барояш молҳои набудагия ёфта меорам. Вай дадаҷонаш, мана ҳамин матоя фалони а хориҷа овардаги ҳамин аку ман ба гифта тидаку. Мана зани фалони он хелакаша ёфта мепӯшида, мана аз вай кам ме. Хай аку ҳамин аку ман ба гифта тидаку. А хуб. Одамон барои ман ҳамин атласҳои мо ҷон медиҳанду ин бошад хориҷиашро мекобад. Лаҳҷа ҳамон вақт ҷолиб аст ки агар масхара накунӣ. Дуруст. Яъне ки бояд қаҳрамоната дӯст дорӣ. Ва як намоишномае буд бо номи Садо аз тобут ки дар театрам буд. Бале, ин аввал дар театр буд. Аввал дар театр. Баъд рӯи навор омад дар телевизион. Телевизион, бале. Инам дар театр дигарро бозӣ мекарданд. роле ки ман бозӣ карда будам, Соқсуров ном дорад. Дар театр ина Асли Бадриддинович Бурхонов бозӣ мекард ва Қиёмиддин Чақалов бозӣ мекард. Ман дар телевизион бозӣ кардам. Ман бе ягон грим, бе ягон вай, ин ҳамин хел хостем. Ҳамроҳи Худо раҳматашон кунад Соҷида Ғуломова, ки режиссёри ҳамин намоиши мо буданд. Костюмҳои худам буд, бе ягон вай. Ман нахостам ки аз ин вай кунем, мо як характер ё як одами ҷоҳилу одами вай нишон диҳем. Бо додаракат оштӣ мешавӣ. Кадом додара? Чанд додар дорӣ? Ҳамон Обид ми? Эҳа, ҳамин қадар сол ҷангӣ гардаму акнун барои хона шуда оштӣ шавам? Не. Нетайҷон, агар дар гулӯ устухон монад, чанголи гурбадору гуфтаанд дар урфият. Хайр, мақсадатон чӣ? Гап занед. Нетайҷон, ба додарат як мактуби хушрӯ менависӣ. Ҷону ҷигар будем мегӯӣ. Ҳамин қадар сол қаҳрӣ гаштем, шуд акнун фаҳмидам мегӯӣ. Ба ғайр аз ту дигар ҳеҷ кас надорам мегӯӣ. Агар раваду мурда монам, бо ту оштӣ нашавам, агар ду дастам аз қабр берун мегӯӣ. Вай Обиҷон одами содда, бовар мекунад, зуд меояд. Мана ҳамин ман ки имрӯз ба аксарияти мардуми тоҷик монанд ҳастам, бе ягон гриму бе ягон либосу чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, бе ягон характери сохтаву вай, ҳамина хостем ки самимӣ бошад. Ҳар кас дар ҳамин қаҳрамони ман, касе ки мисли феъли ҳамин қаҳрамони мана дорад, яъне ки худашона бинанд. Унҷо да ягон қаҳрамони мо грим қариб ки надорад. На Худо раҳмати Бурҳон Раҷабов, на устод Саидмурод Мардонов, на Носир Ҳасанов, на ман ва на дигару дигару, на Шӯҳрат, ана Шӯҳратҷон, ана на Зулхумор. Ҳамаи ҳамино хеле либосҳо камтар. Майрам Исоева, майрам Дилбар Умарова, ана либосҳо Майрам Исоева дар театр бозӣ кардагиан ҳамин рола. Ана надорем мо. Апаи Соҷида ҳамва гуфтагӣ буд ки бачаҳо, биед худамона бозӣ мекунем. Мо феъламона, атворамона, характерамона дигар мекунем, ботинмона, лекин чеҳрамон ҳамон хел мемонад. Бигузор дар чеҳраи шумо мардум худашона бинанд. Вақте ки шумо ҳамин нақшҳоро офаридед, касе буд ки гуфт ки ё нақши манро офарид, ё мо дорем нафаре ки ҳамин гуна хислат дорад? Вақте ки мо ба сафарҳои ҳунарӣ ба деҳот мерафтем, ба музофоти кишвар мерафтем, буданд дар раҳу рум, вақте ки медиданд моро, мешинохтанд, меомаданд, мегуфтанд э ҳамон ролатон бисёр аҷоиб буда, айнан ҳамин мана ҳамин собиқ ҳамин шефи моя бозӣ кардем. Нусрат ака дар хона ҳастанд? Ҳастанд, ҳастанд. Хеле биёед. Марҳамат, марҳамат, Шоҳбарод ака. Кани дарояд, кани дарояд, кани. Хуш омаданд, хуш омаданд. Ассалому алайкум. Марҳамат, марҳамат, кани гузаред, кани. Нусрат ака дар хона ҳастанд? Ҳа, дар хона. Нетои хонапа. Лаббай. Ба Нусрат акам як кор доштам. Кор доштед? Қандакатона занед, Шоҳбародҷон. Ҳамин аз таҳти дилам кор мекунед дия. Ба Обиҷон якта ҳамин хел мототсикл харида монам гуфта будам, фаромӯш кардем. Ин мототсикли худам. Нетои хонапа? Майлаш, майлаш. Агар шарм доред, ман худам калидҳоро ба дасти Обиҷон месупорам. Нетои хонапа, Ассалому алайкум, Нусрат. Салом алайкум. Мардакҷон. Соат 6:30 шудим, меҳмонаи чигинзад куҷо? Ҳеҷ гап не, мебиёянд. Мардакҷон, Шоҳбарод акем, бинед, ба Обиҷон мототсикл тӯҳфа овардем. Охи, не, ин наход. Не, Нусрат Парпич, ин раҳмат. Бовар кун, ин мототсикли худам. Раҳмат. Раҳмат, раҳмат, дӯсти ҷонӣ буд, дӯсти ҷонӣ буд. Нафаҳмидам, нафаҳмидам. Миннатдор, миннатдор. Нетайҷон, аз Обиҷон хабар бисёр. Хуб шудааст, хуб, хуш омадед, хуш омадед. Раҳмат, раҳмат, миннатдор. Тӯҳфа ана ин хел шудааст. Нусрат Партиевич, мотоцикли Миннатдор мо ака, миннатдор. Кани, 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 ҷони ширин, марҳамат, гузаред кани. Шумо. Гузаред кани, биед кани, биед кани, биед кани. Як одам буд, аку ин мисли шумо набуду, лекин феълу атвораш ҳамин қадар шумо ба монанд буд. Дигар ҷо мерафтем, ҳамин хел, дигар ҷо мерафтем, ҳамин хел. Хулоса, аз ин дар ҳамон вақт аз ҳамин бозии мо бештар онҳое ки ба савдо сару кор доштанд, доимо ҳаросида меистоданд. Майори милитсия Наврӯзов, ман ин ҳуҷҷати ман, мебахшед. Бовар мекунам, бовар мекунам, бовар мекунам, бовар мекунам, бовар мекунам. Чӣ шудааст, Абиҷон? Чӣ кор кардӣ? Чӣ, тинҷӣ буд? Не, мо ба назди он кас не, мо шуморо суроғ карда омадем. Ташаккур, ташаккур, раҳмат, раҳмат, раҳмат. Кани, марҳамат. Шумо ҳозир аз мансабатон истифода бурда, аз Шобарот Шораҳимов 150 сум пора гирифтед. Пора? Ман пора гирифтам? Бале, бале, шумо. Рафиқ майор, охир ман ҳозир аз ин ҷо баромадам ку. Инҷо, инҷо ягон гап аст. Инҷо, инҷо таги ягон коса, таги коса ним коса баре. Шобарот, шумо ба ман 150 сум пора додед? Бале, додам. Аҷаб! Аҷаб, аҷаб. Хайр, барои чӣ овардию надодӣ? Додам, гуфтам ку, додам. Хоб, ҳозир ки пора дода бошӣ, пас ӯ пештарҳо ҳам дода будагистӣ. Набошад чӣ? Албатта. Пеш ки пора дода бошӣ, чаро ҳамон вақт шикоят накардӣ? Он вақт Гап зан, гап зан, гап зан. Барои чӣ ҷавоб намедиҳӣ? Он вақт Рафиқ майор, мабодо ку дар ин ҷо ягон саҳв. Не, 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 инҷо саҳви иштибоҳ нашудааст. Хоб, инҷо саҳв не, инҷо саҳв не. Ин кас ходими идораи давлатиро тӯҳмат кардане. Қапедуро. Чӣ? Қапедуро. Шумо пештар ҳам ба Сухсуров пора дода будед? Бале, ба як ҳисоб не, лекин ҳозир додам. Ин кас гуфтанд, ки ман додар арӯсама курорт мефиристонам, пул биёр, ман овардам. Курорт? Бале, курорт. Ман ба курорт рафтанӣ неку. Мана, худатон шунидеда. Э, аблаҳ, агар Обиҷон ба курорт рафтанӣ бошанд, муҳтоҷи ҳеҷ кас намешавад, фаҳмидед? Давлат, давлат худашон мефиристанд. Ва бисёр меҳрубонона пешвоз мегирифтанд, фикрҳошонро мегуфтанд, ҷое ки мо нодуруст бозӣ кардем, мегуфтанд, ки ин хел намешавад, порагирӣ ин хел нест, ё шумо пора нагирифтеду намедонед, ё ки ҳамин хел. Хай, акн чӣ мегӯем? Гуфтем, хай, пораро ҳар хел метиҳанд. Баъзеҳо мегӯянд, ки таги курпача мемонанд, баъзеҳо нафаҳмида дар ким куҷо мемонанд, баъзеҳо вақти гузаштама дар киса меандозанд. Ҳай, Нусрат ака, ҳамин ками моро ба ҷои зиёд аз мо нагардад, аз Худо гардад. Нусрат ака, марҳамат. Гиред. Чӣ? Хайр, инам як чиз. Не, не, гум, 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 гум кун, шобаро, гум кун, хафа мешавам, ганда гум кун, чизи ҳаром аст. Боз ман хизматгори даратон, бовар кун. Ту накун, накун, дастата ҳаром накун. Ина мал. Аз мо нагардад, аз Худо гардад. Бахшидем, бахшидем, Нусрат ака. Ай, майлаш, майлаш, ман набошад, аз нуги хамир фатир ҳамина бурда ба ҳамон одам медиҳам. Майлаш, майлаш, Нусрат ака. Ҳамин намоишномаҳое ки шумо дар он ҷо нақш бозидед, бешаку тардид хеле тарбият карданд. Дуруст, ҳамин хеле. Ана акун фикри Худо раҳматашон кунад, Соҷида Ғуломоя, фаҳмидед, ки онҳо гуфтанд, ки бояд бисёр заминӣ бозӣ кунем ва худамона бозӣ кунем, бегриму бе ягон ваи зиёдатӣ, ки мардум бинаду боварӣ ҳосил кунанд, ки ҳақиқат аст. Ва ҳамин хелам шуд, тир ба ҳадаф расид. Эҷодкор ки дар ҳамон ҷо шумо нақш офаридед. Ва он қаҳрамон воқеан шумо ба чашми худ дидед ё ки тахайюли муаллиф буд? Ҳоҷи Содиқ. Асари Ҳоҷи Содиқ буд. Аслан ҳа, онам мо ҳамроҳи Соҷида Бону монда будем. Мо онҷа хеле хеле тағйиротҳо даровардем. Аз устод баъзе чиҳо монду дигароша гирифтем, чунки камтар суханҳои ба фикрам барвақттар навиштагӣ будиянд, яъне ки ба замони имрӯза мувофиқат намекард. Мо иҷозат гирифтему ана гуфтем ки суханотро мазмун мемонад, вале суханҳоям дигар мекунем. Чӣ? Чӣ нигоҳ мекунӣ? Чӣ мана бори аввал мебинем? О, кушо дастурхоната? Ана. Чӣ мана? Ин чӣ? Ин чӣ ҳамин? Чӣ оварде ту манба? Бодринг кани? Мана дадаҷонаш, мана бодринг. Мана мана бодринг. Ин чӣ қил бодринг? Калон, калонаша гирӣ намешад ми? Охир калон калонаш пир, ҷонакам. Ман махсус барои шумо хурд хурдаке ки обдораша ҷудо карда гирифтам. Бисёр гап назан. Бисёр гап назан ту. Марҳамат дадаҷонаш. Ин чӣ? О чакка кани? Ман медонӣ ки худ мана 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 чакка дадаҷонаш. Ин чӣ чакка? О ин турш ку. Охир шумо О чаккаи турш ку. Чӣ ту мана куштанӣ? О ҷонакам, шумо чаккаи турша худатон нағз мебинед ку? Кабудик ин чӣ? Ин чӣ? Ин чӣ? Ина ки боварди ту ҳамина? Ки боварди ту инҷа? Ман ту ба чӣ инҷа? Гови ту инҷа ба ман ту ба ин. Гови ман ту ба. Чакка турш, ин алаф турш. Хай, ман ту хӯред дадаҷонаш, ман ту. Ои манту ба пиёз несту? О ҳама ин ак гӯшт ку? О манту ба пиёз ки андохтӣ мазза мегирад. Чӣ худат хӯрдиме ҳамина? Не худат хӯрдиме? Даҳанат ба мазза надод ки пеши ман ба овардӣ мондида, а? О ях бар ина ина. О ин одам хӯрад агар мемурад. Ҳозир Э марги ҳамон ҳунарат ҳозир ҳозир. А Марҳамат, агар кам намак бошад дадаҷонаш, марҳамат намак. Умуман намак надорад. Он ҷое ки ҳамон қаҳрамони ман хоб мебинад, ин бофтаҳои худамон аст. Ин дар муаллиф набуд. Мо ина хайр рафтем, Варзоб рафтем, фермаи гов рафтем, вай гов ки мана пеш мекунад, ахир ин кори режиссёрӣ буд ва аслан мана пеш намекунад. Вай гов аз тарси ҷонаша ки аз қафо бо чӯб таҳдид мекунад ки ҳамон тараф гурез. Яъне манам ҳамон тараф медавам, говам ҳамон тараф медавад. Дар вақти намоиш яъне ки ӯ гӯё ки мана пеш мекунад. Биё, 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 биё. Ой, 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 ой. Вақте ки мо Раҷабгула дар дег меандозему, дар деги тасфон ваям меҷӯшонему вай мекунему, ин чизо ҳамаш хаёлҳои худамон буд. Соҷида Бону дар ҳақиқат ҳунарманди хуб буданд, ин чизоро нағз медонистанд, техникаи ҳамон вақтара аз ҳичи як чиз сохтем. Парво нест, хушрӯ мегиранд ин ту, ман инҷа ба ин ту монда. Куҷо ба бараку мана? Аз кадом тараф гузарам? Уф, умрам хазон шуд, каш туфлиҳои мана. Вой, поя каме. Туфлиҳоя каш. Он ки болои кафаш Раҷабгул мана мегираду панҷоаш қади зер мекунаду ман додувой мекунам. Ин агар дар вақти машқ бинед, хандаовар аст, вале вақте дар эфир мебинед, ӯ тамоман дигар маъно дорад. Яъне техникаи ҳамон вақтӣ ҳамон қадар имконият дошт. Туро дар байни ана ҳамин панҷаҳоям маҷақ карда мекушам. Фаҳмидӣ? Фақат маҷақ накун. Барои чӣ ин қадар афтад ифлос? Охир ту чӣ? Бо кори хона андармон шуда ифлос мешавад охир. Як роҳ сида баромадӣ магар? Агар боз як бори дигар ба ман дағалӣ кунӣ, туро ана ҳамин тавр маҷақ карда мекушам. Шумо ҳам дар театр нақш офаридед ва ҳамзамон дар синамо. Аз ин ҳама кадоме бештар дар дили шумост ва мехоҳед ки дар парда боз ӯро дубора худи шумо тамошо кунед? Аслан кам ман дидам эҷодкоро ки яке аз нақшҳошонро гуфта бошанд ки ин нақш барои ман аҷоиб аст. Яъне ки ҳама ин нақшҳо фарзандои ман ҳастанд, яъне онҳоро ман таваллуд кардаам, онҳо ҳамаш барои ман азизанд. Ман наметавонам яке аз онҳоро гӯям ки ин вай фалону фалон. Вале як чи дигар аст ки аз нигоҳи тамошобин, аз нигоҳи бинанда, вақте ки ман худам аз канор тамошо мекунам, аз канор на ҳамчун як актёр, ҳамчун як одами воқеӣ тамошо мекунам, барои ман боз мегӯям ки ҳамаш хуб аст, вале муҷассамаи ишқ, ҳамун бобои Ғаффор ки имрӯз дар байни мардум як вай пайдо кардааст, як образи хеле мукаммал бар ин менамояд, ҳам аз ҷиҳати характеру, ҳам аз ҷиҳати услубу пайдо шудааст ва ҳамин мардум як чӣ мегӯянд, тоҷикӣ шудагӣ аст. Бобо нагӯй, гӯй ки Ғаффор дод. Майлаш мегӯям. Ва боз гӯй ки Ғаффор мошин мехарад, боғаш биҳишт барем. Хуб шудааст бобо. Бобо нагӯй. Амак чӣ? Немаҷон, ман ба ту на бобо мешавам, на амакат мешавам, ҳатто тағоят ҳам намешавам. Агар дили аммаҷонатро ба ман гарм кунӣ, язнат мешам. Ман рафтам. Немат, Немат, хари хафа нашав. Немат, ту куҷо саросима? Охир чорво рафт. Хай равад, рафтан гирад, роҳашро меёбад. Ма, Немаҷон, ман аз ту як илтимос дорам. Чӣ илтимос? Як сурати аммаҷонатро ба ман биёр. Наметиҳам. Ман медонам, лекин ту дуздида биёр. Хуб, ман ба ивазаш Не, ба ман дурбинро чӣ? Дурбин? А бе дурбин ман чӣ кор мекунам? О бе дурбин моли мардум ин боғу роҳро хӯрда поймол мекунад. Нахоҳед ихтиёратон, нахоҳед амаи ман ба як дурбини пусидагӣ арзиш надошта бошад. Амаи ту ба ганҷи Қорун меарзад, фаҳмидӣ? Фаҳмидам, фаҳмидам. Ту дили амаатро ба ман гарм кун, аз болои сарат тангаву тилло мерезам, фаҳмидӣ? Майлаш, майлаш. Салом гӯ. Як марде ки имрӯз на хона дорад, на зан дорад, на фарзанд дорад, вале ӯ ҳам муҳтоҷи меҳрубонӣ аст. Ӯ ҳам мехоҳад ки ҳамчун мисли дигарҳо аз занаш меҳрубонӣ бинад, биёяд ки хонааш обод аст, чояш меҷӯшад, мисол нони гарм пеш. Ҳаминҳо нест, ӯ ба ҳамин чиз эҳтиёҷ дорад. Аз ин рӯ дар симои ҳамун Санам ки ӯ ҳам як занаки танҳо аст, ғайр аз ҳамин ҷиянаш, ҳама ҳис мекунад ки ҳамин занак агар розӣ шавад, зиндагии ино бисёр хуб мешавад. Мехоҳад ки дили ҳамун ҷиянаша ёбаду ба воситаи ҳамин ҷиянаш ба ӯ. Хай он тарафша шумо худатон дидед. Музлам кардани Санам ҳамин аст ки гӯсфандои ту ба замини ман даромад. Яъне баҳона ҷустан. Баҳона ҷустан вохӯрдан аст. Вохӯрдан. Ба висол расидан. Дуруст, баҳона дидор аст. Бале, дуруст. Филми Салом Гулнора Раҳимовна, ҳоло дар он замон таҷрибаи шумо хеле камтар буд аз он ки дар филми масалан муҷассамаи ишқ бозидед. Вақте шумо мебинед онҷо ҷавонтар ҳастед Дар қиёс ба ин филме ки феълан номаш зикр шуд, камбудӣ аз худ мекобед? Унҷа камбудӣ режиссёраш Қудусов буд. Баъзе фикрҳо буд, вале режиссёр мегуфт, ки не, гап дар бораи бедор кардани ҳиссиёти рӯҳии мактаббачаҳо ва муҳаббати онҳо нисбати мусиқӣ баланд кардан, ва ҳамин дарсро дар бисёр ҷоҳо вай мекунанд, ки ин дарсам мисли дигар фанҳо муҳим аст. Ҳамин чиз ба ино такя карданд ва муаллифаш ҳам омада буд. Мо ин филмро дар Исфара ба навор гирифтем ҳамроҳи Шоди Солиев ва ё раиси колхоза бозӣ мекардам, ман директори мактаба бозӣ мекардам. Вале он чизое ки мо мегуфтем, он қадар чӣ надошт, яъне озодӣ надоштем мо. Озодие ки аз инсон ё ки ба вижа аз ҳунарманд коргардон мегирад, боиси маҳдуд кардани ҳунари ҳамон ҳунарманд намешавад? Мешавад, агар ки он чизе ки мисол мо мехоҳем, режиссёр агар ҳамона дуруст истифода бурда тавонад. Вақте ки дуруст бурда метавонад, ҳамон роҳи мо васеъ мекунад, мекушояд, иҷозати озодӣ медиҳад, ҳар чӣ кор кардан мумкин буд. Унҷа дар сценария бояд тағйиротҳо ворид мекардем. Мо гуфтем фикромона, вале қабул нашуд. Теперь наша мастерская самая лучшая в районе. Вот пусть шефы теперь помогут оборудовать музыкальный класс. Не так просто это делается. Вот сходите и попросите. И кому надо сходить? Председателю колхоза, шеф нашей школы Сардор Самадов. Ҳамин импровизатсия ки мегӯянд, яъне бадоҳатан изофа кардан, ин як шеваи деринаи шумо ҳаст. То ҷое ки банда огаҳӣ дорам, яъне дар ҳар як саҳнае ки шумо аз рӯи сценариям бароед, фарохтар қадам мегузоред ва муваффақона қадам мегузоред. Фарзан як ҷо буд, ки она бурида партофтанд. Вақте ки бачаҳо мактабда медаранд, директори мактаб пеши дарба меистад, дар филм нест ин чиз. Ҳаминҷо импровизатсия, ман гап надоштам. Директор нигоҳ мекунад, ҳамаи бачаҳо нигоҳ мекунанд, ки ҳасту ки нест. Ман гуфтам, ки ин барои ман чӣ надорад охир. Бор нест дар ман, яъне ки идейная нагрузка, ба гуфти бародари урус, нест ҳамин чиз. Баъд ман ҳар як бачае ки медорам, мегуфтам, падарат ба гап зан, баҳои гирифтакӣ ту имрӯз ҳатман мегӯӣ, ту умуман пага метавонӣ набиёӣ, агар хонданат ҳамин хел бошад, падарат гӯй ҳатман пеши ман биёяд. Ҳар як бачае алоҳида алоҳида, оное ки дарсошон суст аст, яъне ки директори мактаб ҳама чия медонаду мешунавад ва супориш медиҳад, ки баҳои гирифтагида ба падарат гап зан, соати фалон ба падарат бояд пеши ман биёяду бо ман ҳамсӯҳбат шавад. Баъд ина аз филм бурида партофтанд, ки ана ин чизо дар кор нест. Ягона ҷое ки ман худам ина ёфта будам, ҳамиша вай кардан, гирифта партофтанд. Вале дар филми Номзад озодиҳои шумо бештар эҳсос мешавад. Инҷа Юнус Юсупов режиссёр аввалин бор эксперимент кард дар ман. Юнус ки ҳамин рола чӣ хел бозӣ карда метавониста бошад ё не, гуфта. Ман нестам, ман нестам, кӯчи дар хона нест. Лаббай, ҳа, он кас нестам. Не, намедонам, не, нестам. Ки будааст? Кӣ мешуд? Боз ким, кадом оимча? Хел оимча? Ман намедонам кадом. Дар кор мефаҳмӣ, мана бересмон баста монди бо ин эрим чиримат. Чӣ? Шуштан дар кор? Ин табило шуштан дар кор. Кадом мулло гуфт, ки дура шуштан мумкин не, хуни Худо гирад ҳамон домула, дусуди домула зира карди эрим чиримат. Мам, ну хватит ругаться. Ин гап зада намешавад. Дар бало мемонем, мумкин интихобкунандагон бошанд. Вай эксперимент кард. Ман пеш аз хеле муваффақона буд ин эксперимент. Шояд. Чаро ки дар ёди мардум ҳамеша ҳаст. Чизи баям набуд, чизи чӣ меги, имрӯза буд. Ва филм он давро мо ина соли замони бозсозӣ буд. Бозсозӣ буд, нав сар шуда буд ҳамин вайҳо. Филма нишон доданд, комиссия қабул накард. Аслан сценарияи ин филм худаш нимсоата бояд мешуд. Ва ин филм дар вақти репетитсия баъд ина ҳамроҳи режиссёр ӯ вай шуфт. Дигар саҳнаҳо ба хотирмон омад, агар ин хел кунем чӣ мешавад, ин хел кунем, ин хел кунем, ин хел мекунем. Лаҳзаи ба мурхона даромадан ин бофтаи худамон аст. Кадомаша қапам? Ора ҳамина ти. Ана ҳамина дорӣ. Не, намешавад. Ҳаминашами? Не, мешад, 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 мешад. Не, ана вайс беҳтар. Кадомаша? Ҳа, бола чӣ буда гетед? О боло ки ана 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 ана. Не, намешавад, намешавад охир. Ана вай. Чӣ хеле нашавад? Мулло гуфт ки ана ҳамин хеле шудам. Мешавад, мешавад, мешавад. Не. Инаша, ваяша. Дарой, дарой, катон гиред. Хайр, биёед. Худамон мегирем, дароед. Дароед охир. Кадомаша гирам мана? Кани? Кани, кани доред? Ана, ба фикрам ҳамин. Хурра сар кор, хурра сар кали нашуда. Вая, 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 вая. Инаша не, ваяша не. Охир доред, охир. Доред, доред. Қаҳрамона мо боре ки ба тамошобин нишон диҳему ҳисси нафрат бедор шавад, мо маҷбур будем ҳамин чизоя, маҷбур будем ҳамин чизоя ворид кунем ва гумон мекунам, ки бад набуд. Телевизиони синамо ки ҳоло дунболи навор гирифтан ё офаридани як филме ҳаст бошаду шумо даъват шавед, шумо розӣ мешавед? Ман сценария мехонам, ана режиссёра мешиносам, ки ки на режиссёр мешавад. Чаро не? Бо ҷону дил ман розӣ мешавам. Як лаҳзае ман мехоҳам гӯям, шумо надидаед, дар театр як спектакл буд, «Зебунисо», аз они Мастон Шералӣ буд. Баъд режиссёре Шамси Қиёмов. Унҷа худораҳматии Маҳмудҷон Беҳзода бозӣ мекарданд, ман шоири дарборро бозӣ мекардам. Мо ду кас меоему шоирро ба дарбор даъват карданем, ки биё, ту дар дарбори Аврангзеб ту хизмат кун гуфта омаданем. Мо мебием, ино гап медонам, ҳуши ман ҳамун шарбати кӯзаба. Баъд худораҳматӣ як пиёлаба мерехтанд, хай, мо мебаростем, мехӯрдему ҳамона ман бозӣ мекардам, ки аҷаб шарбати бамаззае, ман дар дарбор яъне нӯшидам, ин шарбатҳоя зиёд нӯшидем, лекин ин шарбат хоса аст. Баъд ҳамона бо дароз мекунам Маҳмудҷон ба. Ин чиз дар сценария нест. Аку ман метавонистам монам болои мизба, лекин ман як боз мехоҳам, дароз кардам, ки гирифт ва ин кас мегирам, хай, бо мерезан. Аку унҷа ҳечи нест, шумо медонед. Ман бо мегирам ҳамонаву нигоҳ мекунам, хай, яъне бадан, тан, организм, яъне ки аз ин чиз ҳаловат мебарад гуфта, бо ҳамона, хай, менӯшад, менӯшад, то охир менӯшаду ана ин гапи худашон қатӣ, ман парвои гапи ино надорам. Бо ҳамона бо дароз мекунам Маҳмудҷон ба, яъне ки болои гапшонда мебарам, ман диққати онои худам ба мегирам. Зал аллакай ман бо ду қадар аллакай корама кардагиам, зал иное гӯш намекунад, ҳарчи ки ман мекунам, ҳамона мебинад. Ман бо дароз мекунам, хай, бо Маҳмудҷон, хай, камтар мерезану бо кӯзая мемонану ман дид ки асабӣ шудам, дидам ки ман халал расонда истодам. Хай, ман боз менӯшаму акун дар андешаам, ки бо дароз кунам ё накунам. Зал ҳамин андешаи мана хондааст ва ё мефаҳманд, акун ман диққата кашида гирифтагиам. Баъд Маҳмудҷон баъд дароз кардам. Яъне Маҳмудҷон Воҳидов? Воҳидов ҳам. Маҳмудҷон дидану баъд гирифтан дасти ман, як нигоҳ кардан ҳамихелу ман ишора кардам, ки брез, ресид, ва ё гирифтану пиёла мондам болои мизба. Хай, ман дига аку чӣ кор кардан намедонам, дастом вай кардам ҳамин хелу. Баъд ман худам гирифтам, кӯзе рехтам, ки зал хестӣ. Баъд аз байн як чанд вақт гузашт, Маҳмудҷон гуфт, ки ман кори вазбин дорам, ин рола дигар бозӣ намекунам. Баъд худораҳматӣ Фаррух Қосимов бозӣ кард. Яъне ҳамин кори мо ҳам хеле давом додан гирифт. Яъне унҷа ба ман на сухан доштам, на ҳичи надоштам, ҳамин қадар. Ва рафтанам ҳам хеле аҷоиб, мо аз саҳна мерафтем. Хай, худораҳмати Намоз Оиматов акун аз рӯи рол вазифашон баландтару вай аст, оно мерафтанд, ман тамоман дигар хел мерафтам. Ман ба хотири чӣ мегӯям? Ман ин ба хотири ана ба гуфти бародаро пощёчина театру, яъне ки шапотӣ аст ба театр. Яъне ман имкониятҳои хуб доштам дар театр, театр мана истифода бурда натавонист, талаботи мана ҳамчун актёр қонеъ карда натавонист. Ва имрӯз ҳам ин чиз дар театрҳо вуҷуд дорад. Ҳастанд актёрҳои хуб, ҷавонои хубе ҳастанд, ки онҳо ҳунари хуб доранд, вале режиссёрҳо намебинанд. Рола бор мекунем, мегӯянд ин рол бояд бозӣ карда шавад. Он вақта он актёр сабзиш меёбад, яъне ки истеъдодаш боло меравад, ҳунараш боло меравад, ӯ мухлис пайдо мекунад. Актёр агар мухлис надошта бошад, Ӯ театра бояд баст. Мардум, тамошобин ба хотири актёр театр меравад. Аз як пьесае ки ҳеҷ нест, ӯра актёр метавонад ки умуман як ҷаҳони дигар, як паҳлӯи дигари ин пьесае кушояду мардум ба театр биёяд. Як паҳлӯи дигари ҳунари шумо дубляж аст, ки на ҳар кас метавонад ин қадар муваффақона овоз диҳад, ки масалан шумо ба ҷои Фрунзик дар филми «Асираи Қавқоз», дар филми «Дасти алмосӣ» Юрий Никулин бисёр хуб, бисёр ҳирфаӣ, бисёр зебо, ки ҳар нафаре ки масалан гӯш мекунад, мешунавад, мехоҳад дубора бишнавад, мисли он ки Никулин худаш гап мезад. Аз чӣ кор мегиред? Аз ду чиз. Агар ман Аловиддин масалан тақлид мекунад, яъне ки муваффақияти ӯ дар ҳамин аст, ки ҳамон овоза бо ҳамон чиз мехоҳад, ки асли ҳамон овоза тиҳад. Чуноне ки ҳаҷвнигори варзидаи мо Аркадий Райкин мегӯяд, зан дӯсти инсон аст. Як дақиқа, як дақиқа, лутфан каме сустар, ман менависам. Шояд рӯзноманигор бошад. Ҳа, рӯзнома. Ман мехоҳам, ки овози ман бошад, вале ман овозама ба хислату рафтори ҳамон қаҳрамон мувофиқ мекунонам. Овози ман садо метиҳад, вале қаҳрамони ман дигар одам аст. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Ин каютаи 16 ё, пардон, ман хато кардам? 16. Ҷои шумо ҳаминҷост? Биёед шинос шавем. Казадоев Геннадий Петрович. Бисёр шодам. Горбунков Семён Семёнович. Шодам. Умедворам, ки дӯст мешавем. Албатта. Шумо бо худ ягон хел армуғон гирифтед? Не, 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 не. Аммо ман гирифтам, ана. Арақ. Ман диду завқи худама бор мекунам. Ман мехоҳам, ки он чиз дар либоси миллӣ, либоси миллии худамон. Бале, бале, ман ҳамина худам бор мекунам. Вақте дубляж мекунем, бор мекунем, он чиз тамошобин ҳамин хел аз нигоҳи ман ҳамин хел бошад, ки гӯяд ин тоҷикӣ аст. Бале, дуруст аст. Шудааст, ки мо дар вақти овоз додан баъзе ибораҳои тумтароқе аст, ки мардум уна фаҳмида наметавонад. Худи филм ҳам ҳамин услуб хато аст. Бояд як чизе бошад, ки ӯра тамоми мардум фаҳмад. Дар ҳамон бора синонимҳои хеле зиёде ҳаст, яъне ки мо ҳамон чизҳое мекобем. Кадом режиссёре ки ҳамроҳи ман кор кард, мана ҷеғ мезанад, ман мегӯям, агар мана дубора ҷеғ намезан, ин кори ту, лекин ҳамин калимая ин хел, ин дигар хел мегӯям, розӣ мешаванд. Ё ки як суруде мехонанд онҳо ба забони худашон, ки шумо дар он ҷо масалан аз байтҳои тоҷикӣ истифода кардед. Дар вай масалан дар «Иван Васильевич меняет профессию», унҷа ман мехонам, унҷа дигар чи аст, ман аз Шоҳин мехонам, ки эй лабат гул, оразат гул, тураат сумбул барин. Эй қадат гул, оразат гул, тураат сумбул барин, ғабғабат дар чарбу нармӣ, тухми нимдумбул барин. Ҳамина мехонем аз вай, лекин бисёр хушрӯ ҷош ба омадааст. Ин вобаста аст ба истеъдод ва ҳунари ҳамон актёре, ки овоз медиҳад, ҳамтур. Аку инҷа бояд завқам бошад. Ман намегӯям, ки як завқи ман аз ҳар баланд аст. Ман вақте ки ҳамона мекунам, мебинам, ки ҳамин сухане, ки ман мегӯям, дар ҳамин гуфтани ман ҳаминҷа раво аст ё не. Агар халал расонад, агар ки ҷудо шавад, мисли баъзе нақшу нигорҳое, ки дар мо ҳаст, як рангеро мезананд, ки умуман вуҷуд надорад ва хоси мардуми мо нест, лекин ҳамона барои тобишаш медӯзанд, лекин ӯ зебанда нест. Ман ҳамина дар назар дорам, ки агар ҳамо ҷош ба бошаду ғунҷаду, фарз кардему, мардум аз ҳамин роҳат шаванд, чаро не? Бахши пурсишу посух дорем ва шумо омода ҳастед? Хуб, акнун намедонам, ки шумо чӣ мегӯеду ман чӣ ҷавоб мегӯям. Аз кӯдакӣ чӣ дар ёд монда? Кӯдаким дар ёд мондааст. Аз умри гузашта бори афсӯс хӯрдаед? На. Ба эҳсоси шашум бовар доред? 100%. Дар мушкилӣ дили шуморо чӣ таскин медиҳад? Сукут, оромӣ, андеша. Боре шуда, ки ниҳон аз дигарон гирья карда бошед? Бале. Буд лаҳзае, ки бо худ гуфтед, ки ин нафасҳо чӣ беҳуда гузашт? На, нагуфтам. Аз марг бояд тарсид? Ҳеҷ вақт аз марг набояд тарсид. Чаро? Чунки мо ҳамамон медонем, ки як рӯз не як рӯз марг фаро мерасад. Чаро тарсид? Мо медонем, ки ин фаро мерасад. Тарсан дар кор нест. Баръакс, он корҳое, ки мо ба анҷом нарасондаем ё ки метавонем карда, ина бояд ба анҷом расонем. Пас созиш бояд кард? Созиш чи аст? Созиш ҳамин аст, ки худатро эҳтиёт мекунӣ. Бале. Боре шуда, ки аз худ хаста шуда бошед? Шудааст. Дар инсонҳо чиро меписандед? Хоксорӣ, самимият. Чиро хуш надоред? Дурӯғ. Дар адабиёт наср аст ва назм, кадоме аз ин бештар ба ҳардуам шумо хуш зебо аст? Аст. Наср ҳам ин назм аст, назм ҳам наср ҳаст. Насре ҳаст, ки аз назм зеботар аст. Бале. Барои хушбахт шудан як инсон чӣ монеа мешавад? Танбалӣ. Тӯли умр чиро аз даст додед ва ба ивази он чӣ ба даст овардед? Хуб, гузашти умри ман, гумон мекунам, ки ба манфиати ман ва ҷомеа буд. Ман гумон мекунам, ки умри бобаракат гузарондаам ман. Байте ҳаст, ки дӯсташ доред? Ин ҷаҳонро нигар ба чашми хирад, не бадон чашм, ки андару нигарӣ. Рӯдакӣ. Бале. Суруд хонданро дӯст медоред? На. Сурудат аз сарат монад. Лекин дигарое гӯш мекунам. Вале гоҳ гоҳе хондаед? Ҳамроҳаям бачаҳо. Аз ҳарфи падар чӣ дар ёд мондааст? О, падар, чӣ гӯям, ки ҳар он чизе, ки гуфтанд, ҳамаш дар ёд мондааст. Ман ҷудо карда наметавонам, ки инаш вай буд, инаш, ҳамаш зебо буд. Шумо вақте мебинед, ки шамъ месӯзад, дар зеҳни шумо чӣ рӯшан мешавад? Ман худама мебинам, инсон, ҳамчун инсон худама мебинам. Ман месӯзам, вале рӯшноӣ дода метавонам ё не? Бузургтарин дарсе, ки тӯли умр аз зиндагӣ гирифтед? Сабру тоқат. Дар зиндагӣ аз кадом амали хеш пушаймонед? Медонед, буд лаҳзаҳое, ки аз ман кӯмак, мадад мепурсиданд, вале ман натавонистам иҷро карда, чунки кӯмаку дархости онҳо он қадар хайрхоҳона набуд. Медонистам, ки паси ин чизи дигаре ниҳон аст. Онҳо хафа шуданд ва то ҳозирам хафа ҳастанд ва ман иҷро накардам. Ва аз худ пушаймон нашудед? На. Ватан аз нигоҳи устод Убайдуллоҳи Раҷаб? О, ватан ин муқаддасот аст барои ман. Ватан ин манам, ватан ин аҳлу авлоду мардуми Тоҷикистон аст. Ватани ман баҳо надорад. Дар ҳама ҷо будам, беҳтарин нозу неъмат, беҳтарин саҳнаҳо. Саҳна ман дар назар дорам саҳнаи зиндагӣ, вале як хори Тоҷикистон ба намеарзад. Худро рӯшанфикр меҳисобед? Бале. Рақс карданро дӯст медоред? На. Фориғ аз кор вақти худро бо чӣ мегузаронед, ба чӣ? Бо андешаҳои худам. Агар ба сафар бароед, кадом китобро бо худ ба қавле ҳамсафар мегиред? Энсиклопедия. Толеъномаи шумо чӣ аст ва дуруст меояд ба ҳолати зиндагии шумо? Моҳӣ. Қаноат кардан дар ҳунар барои ҳунарманд чист? Қаноат кардан дар ҳунар барои ҳунарманд Ин нестӣ, марг, ба марг баробар аст. Дар мактаб, замони мактабхонӣ бо кадом баҳо мехондед? Ман барои одобам як сета ду дорам, сета ду барои одоб. Дигар ҳама чору панҷ, панҷ бештар аст. Ман ҳамон журнали мактабие, ки дар мактаби миёна мехондам, яке аз ҳамон журналҳо ҳамчун хотира дар хонаи ман ҳаст. Ӯрам мехостам, ки таги дег партоям, коғазшо канда канда мепартофтанд ва оилаи ман дар ҳамон хонаи деҳот ки дорем меҳмон шудагӣ буд ва худаш канда мепартофт ва то ин сохтана хонд, ки унҷа ному фамилия баҳои ман аст. Баъд дигарош ҳамча ҷамъ карда овард, ҳоли бастагӣ дар хона. Ҳамон варақҳое, ки дуд дошт, сӯхтанд? Не, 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 ҳастанд, истода истодагӣ аст. Кадом рангро бештар дӯст доред шумо? Ҳама рангҳо зебоанд. Дар ҷои худ агар бошад. Бале, дар ҷои худ агар бошад, вале ман беҳтар, бештар рангҳои обия нағз мебинам. Вақти асабӣ будан худро бо чӣ ором мекунед? Мехоҳам танҳо бошам. Танҳоӣ ба шумо оромӣ мебахшад? Бале. Баҳси фалсафиро дӯст медоред? Бале. Дидгоҳи шумо кай ба зиндагӣ хеле ҷиддӣ шуд? Баъди ба театри Лоҳутӣ дуюмбора баргашта омаданам ба ҳайси як ҳунарманд ва баъди намоишномаи «Шаби гирифтани моҳ» дар нақши девона. Дар хашм ҳар чӣ ояд дар зеҳнатон ба забон меоред ё истиҳола мекунед? Истиҳола мекунем. Эҳсоси хушбахтӣ ба назари шумо дар чӣ аст? Дар ободии ватан. Ман мехоҳам ватанам обод бошад. Имрӯз кӯчаҳои ин қадар сарсабз мебинам, аз ин хурсанд мешавам. Вақте ки мебинам, дарёҳои мо ин қадар серобанду софанд, каб кабуд, нил бар ин кабуд аст, аз ин ман шод мешавам. Вақте ки фарзандои ман, набираҳои ман аз мактаб бармегарданд хушҳол, ки пиёда омадам, хостам шаҳрама бинам, боиси хурсандии ман аст. Дар оина вақте худро мебинед, чӣ мегӯед? Ба худам мегӯям: офарин ба ин сахтҷоният. Аз ишқ ранҷ кашидаед? Бале. Зиёд? На ба он дараҷае, ки мисли Маҷнун бошам ё ки Фарҳод бошам, вале дар пояи ҳамоно як зарре манам ҳиссиёт дорам, инсон ҳастам. Яъне ба қадри муҳаббат ё ин ки ба қадри Маҷнун расидед? Бале, расидам, расидам. Хуб, рашк шуморо озору азият додааст? Дар кадом хусус? Хуб, рашк, рашки муҳаббат, на рашки корӣ. Бале, рашки муҳаббат ҳаст. Орзуе буд, ки амалӣ нашуд? Хеле зиёд. Бар ивази бадӣ, ки ман ба шумо агар бадӣ кунам, шумо чӣ посух медиҳед? Ман дар ҳаётам ба касе бадӣ накардаам. Касе ба шумо бадӣ кунад, чӣ посух медиҳед? Ором меистам. Ман мегӯям, ки агар ки худаш мефаҳмад, рӯзе мерасад, ки аз гуфтаҳош, аз кирдораш пушаймон мешавад. Хотираи хуше аз замони донишҷӯӣ ҳаст, ки дар ёдатон мондааст? Хеле зиёд аст, хеле. Ва лаҳзае буд дар зиндагӣ, ки мехоҳед ҳоло фаромӯшаш кунед? Намешавад фаромӯш карда. Аз чӣ ёд кунанд, шумо хушҳол мешавед? Аз кӯдакиам. Ҳикмате ҳаст, ки бигӯед, ё латифае ҳаст, ки ҳоло дар забон аст, ки бигӯед? Чанд рафиқ даромадам ба кинотолор, филм тамошо мекарданд ва дар экран як гови маст пайдо мешавад бо ҳамон шохҳои чамбар ва дар пеш гӯсолаҳову говҳои дигаре ҳаст, ки ҳамоноя вай пеш мекунад. Аз дур давида мебиёд, камера ба наздик меояд, ҳамин хел медавад, ки чизе ки дар сари роҳ буд мезанад, шохҳош қади дарахтҳое мешканад, одамоя чор тараф парешон мекунанд. Ҳамин давида омада истааст, ҳар чи ки наздик меояд, ҳамон қадар даҳшати ӯ гов баланд мешавад. Мардум ҳама дар толор бо як ҳаяҷон тамошо кардаистанд. Як ҷавон ин тараф он тараф нигоҳ мекунад, намешад, таги курсӣ ба медарояд. Баъд ва як рафиқош мехезанд, мегӯяд: э бача, ту чӣ кор мекунӣ? Ту шарманда кардӣ моро ку. О ту ақлат намегирад ки охир о инҷа кинотеатр аст, о ин кино аст, кино мефаҳмӣ ё не? Э мегӯям, ман мефаҳмам ки ин кино аст, лекин ӯ гов мефаҳмад ки кино аст. Ва охирин саволе ки аз шумо мепурсам. Як шоир мегӯяд ки ҷаҳон ҷому фалак соқи аҷал май, халоиқ боданӯши ҷуръаи вай, халосӣ нест асло ҳеҷ касро аз ин ҷому аз ин соқӣ аз ин май. Таваллуд муждаи марг аст. Мо ҳама меоем ва лоҷарам меравем ва солҳо мегузаранд. Аз устод Убайдулло Раҷаб чӣ ёд мекунад? Мегуфтагистанд мардум ки як девонаи касби худ буд ки имрӯз дар байни мо нест. Яъне девона ба маънои мусбат. Бале, девонаи касби худ. Ошиқ. Бале. Буд ва мутаассифона имрӯз нест. Барои шумо умри тӯлонӣ, иқболу давлату шараф ки доред, инро бештар ва фаротар орзу мекунем ва ҷаҳони сипос аз шумо ки даъвати моро пазируфтед, ба барномаи мо омадед ва аз бинандаҳои азизам арзи ташаккур мекунем ки то охири барнома моро ҳамроҳӣ кардан ва бо мо буданд. Ташаккур. Бозам хуш омадед. Ташаккур ба шумо, Ғайратшоҳ. Зинда бошед. Ба он талаботе ки шумо доред, ба синамо, зинда бошед, телевизиони синамо муваффақ бошед. Зинда бошед. Бозам хуш омадед ба барнома. Ташаккур.